коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода баъди соҳиби истиқлолии ватан фаъолияти хишро оғоз карда барои пешравии соҳаи маориф саҳми босазо мегузорад. дар ин боргоҳи илму маърифат донишҷӯён аз рӯи 11 ихтисос таҳсил карда баъди хатми коллеҷи мазкур ба муассисаҳои таълимӣ ба кор ҷалб карда мешаванд. дар ҳамин шабу рӯз дар коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода дар шӯъбаи рӯзона 462 нафар, дар шӯъбаи ғоибона 479 нафар таҳсил менамоянд. гуфтан ба маврид аст ки тариқи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар коллеҷи мазкур донишҷӯён аз ноҳияҳои тобеи марказ, вилоятҳои Хатлон, Суғду Бадахшон таҳсил карда дар оянда соҳиби касбу ҳунар мешаванд. андешаи идимат аз ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ айни ҳол дар бахши дуюми ихтисоси забон ва адабиёти тоҷик таҳсил дорад ва аз илму донишу муосир дар ин ҷо бархурдор мегардад. ман андешаи идимат таи 2 сол аст ки дар коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода таҳсил мекунам дар факултати забон ва адабиёти тоҷик ва аз тамоми ҷавонон хоҳишманд ҳастам ки бе ягон мамнуният метавонам ба ин коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода омада таҳсили илм намоям. чихеле ки имсол асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соли 2017-ро соли ҷавонон эълон намуд ва мо ҷавонон кӯшиш ба харҷ медиҳем ки ба боварии ҷаноби олӣ дохил шуда ба ватани худ содиқона хизмат намоем. дар воқеъ равшанкунандаи хиради башар ва афрӯзандаи машъали илму донишу тавоноӣ омӯзгор, муаллим ва устод аст ки дар ин роҳи пуршараф заҳматҳои софдилона мекашад. тӯли 17 соли фаъолият коллеҷи мазкурро ҳазорон нафар омӯзгорони ҷавон хатм карда дар муассисаҳои таълимии кишвар ба таълиму тарбияи насли ояндасози миллат равона карда шуданд. дар бораи фаъолияти коллеҷи мазкур ҷонишини директор оид ба таълим Муҳибулло Содиқов чунин гуфт. коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода дар давоми истиқлолият соли 17 аст ки фаъолияти худро идома дода истодааст. ман аз соли гузашта бо таклифу пешниҳодҳои вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ба маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гашт. соли дуюм аст ки мо донишҷӯёнро ба тариқи маркази миллии тестӣ ба коллеҷи худ қабул менамоем. ихтисоси таҳсилоти ибтидоӣ дар шӯъбаи рӯзона ва ғоибона, таҳсилоти томактабӣ дар шӯъбаи рӯзона ва ғоибона, ихтисоси математика дар 2 шӯъба, хуб ихтисоси забони англисӣ, забони русӣ, забон ва адабиёти тоҷик ва ихтисоси информатика ба тариқи маркази миллии тестӣ қабул карда мешавад. бояд зикр намуд ки қабули донишҷӯён баъди хатми синфи 11 ба тариқи маркази миллии тестии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон барои коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода таҳти рақами 505 дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 98 баромонда шудааст. қабули ҳуҷҷатҳо баъди хатми синфи 9 дар худи бинои коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода гузаронида мешавад. ман донишҷӯи бахши якуми гурӯҳи 201 англисӣ аз ноҳияи Фархор ба тариқи маркази миллии тестӣ, яъне ки бо интихоби худам ба ҳамин коллеҷ дохил шудам ва муддати 1 сол мешавад ки дар ин ҷо таҳсил мекунам ва ба ман яъне ки маълум шуд ки интихоби ман хато набудааст, чунки яъне ки дар ин ҷо беҳтарин устодон ва муаллимон яъне ки кор ва фаъолият мекунанд ва инчунин синфхонаҳо ва тамоми яъне ки шароити муҳайё барои таҳсил тамоми шароит муҳайё гардида шудааст. дар коллеҷи омӯзгорӣ барои таълиму тарбияи омӯзгорони оянда тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. барои фаъолияти ҳамарӯзаи омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи омӯзгорӣ саҳми китобхонаи коллеҷ хеле назаррас аст. дар китобхона зиёд аз 20 000 нусха китобҳо мавҷуд мебошанд. рушди забони тоҷикӣ ҳамчун забони давлатӣ ва забони русию англисӣ ба ҳайси забони муоширати байни миллатҳо аз самтҳои афзалияноки сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ки дар коллеҷи омӯзгорӣ омӯзонида мешавад. дар коллеҷи омӯзгории шаҳри Турсунзода синфхонаҳои компютерӣ низ фаъолият мекунад ки донишҷӯён бо компютерҳо кор карда оид ба омӯзиши технологияи муосир ҷаҳонбинии худро баланд мебардоранд. компютерҳо бо шабакаҳои глобалии интернет пайваст буда донишҷӯён маводҳои лозимаи худро саривақт дастрас карда истифода мебаранд. Собирҷон Саидов, Зафар Асанов, шаҳри Турсунзода, ҷаҳоннамо.